ҷеҳон хиронди дора қасамҳову орзуҳора мебароре айо чихе ӯ қадар корора оғӯши 24 гаштанои думбадума ма чашмои туда ёфту маънои ҳаёти хидма набояд ошкор мекардам туда дӯстдорима набояд нишон медодам барот вафодорима и қасари солима гузаштои май қафоита хушбахт намекунад бидон селфи ва кайфоита баҳри чашмои фасону дар додаму пуф кардам маи интизорида ишқи доштаита туф кардам уная пешит некимия ҷошта чантаош бо чантаоша як сабамону бидав ай қафошмо номерош бо хомӯш ай паи кори клентошай духтари ҷурабоз рашк мекунам накентошам набудам ихе намедодам дил инаму доша ралбу қабхтапака ёши аю раҳоша фикрои хато да осмони ма ранги абрам бояд ӯ ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задат хида да зараранд пеши ту намия ҳатто бимона дар бадарам фикрои хато да осмони ма ранги абранд бояд ӯ ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задат хида да зараранд пеши ту намия ҳатто бимона дар бадарам барои ту рай хид кардан дига ма да ход нест аганею шор мерам танам бӯи дуду шароб нест неки хушрӯву осон анҷом доди сарнавишта гапера зади дига нашида кай сарнавишта нашид гӯш када бахшишта гапҳои маънодорта хид кади ужегун кади тиёри вафодорта матни холӣ матн несте проста варақи навай контактойта хирсгалаву ай ма пири аз сала хирси туфа кадам не уҷа хирсои живоя читари ишқу ошиқия ҳар рӯз додувоя ки ма тоқат надорам бинам ӯ мефурӯша такша ма психшида комрӯз мебарам таи макша ту бихи бигар фикри дунёву ошиқана ки ишқ барои ту киное буда ки нафорида кин рост мега чизе мега намега реп да иш шоир барои ки я дил дода будам ма мужикворӣ фикрои хато да осмони ма ранги абрам бояд ӯ ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задат хида да зараранд пеши ту намия ҳатто бимона дар бадарам фикрои хато да осмони ма ранги абранд бояд ӯ ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задат хида да зараранд пеши ту намия ҳатто бимона дар бадарам